Салом духтарои хушрӯ, салом апаву хоҳару модаро, салом бонувони зебову дузандаҳо. Ба ҳамаи шумо тансиҳативу хонаводӣ таманно дорам. Духтарои хушрӯ, инами киртаи бабичка варадникша дар киртаи прямой ман боз шумода мефаҳмонам. Дар давоми ҳамин боз духтарое ки аз курсҳои ман дарс ёд гирифтагиянд, видеое ки киртоҳошонро духтагиянд, курткаое ки духтагиянд партофтагиянд, гӯш кунед, бо дар он ҷо ман курси онлайни худамро эълон кардагиам. Духтаро, ман аи видео нишон дода фақат бабичкаша дар киртаи кокеткадор нишон додам. Духтаро, и дафъа дар киртаи прямой чӣ хел мечаспонем? Баъд меркаша хитон мегирем. Меркаи мо дар як мақсад дар як материали нолозима, ин заказ нест, ҳеч нест. Ман шумода тарзи духтани ҳаминро фаҳмондагиам. Духтаро, манам хел бабичка. Духтаракои хушрӯ, гӯш кунед. Анака ҳозир мо чӣ кор мекунем? Анаира ҳозир ман шумода қолаба кашидам, 88 хат дораку. Ира шумо короче ба таби дили хитон мекашен, 8 сантиметр гардана мемонен, дар ини фасонаш капелька мебиёя. Ин варадничок ана хел мекашен. Варадник чӣ хел ки шумода маъқула, хоҳ кунша тезтар кунен, хоҳ калтатар кунен. Короче ин фасона кашен. Ман дам камтар ин фасона кашидан қинай. Барои ҳамин қа айда тараф ира ҳозир намегзаронам. Ира ҳозир ман аввал мебурам. Нигоҳ кунед. Агар ки натонен ин тарафам бигзароненаш. Ина айда тараф ҳозир ҳамира мегзаронем. Метавонем ки набрида ҳам хел чаба клей мекунен, ай рӯи ҳамин медузен. Агар ки гӯя ки хеле наметавонам духтаро, ина метавонем ки просто бубурен бичаспонен. Ҳозир ман ира ай у тараф мегзаронам нусхаи дима. Ай тараф копияша мегзаронам. Баъд дар болои материал монда клей мекунаму якта варадник просто варадник тайёр мекунем. Гӯё ки як пешак тайёр мекунем озир. На ин тараф фақат поёнша мебирем духтаро. Ҳамаира мубайинша вале намебирем. Фақат варадниктона мебирем. Вақти духтанда анами духтаро гирди ҳамҷа камакак ғамтон мете. Хай старата кунем ки ҳар ду тарафаш як хел биёяд. Як хелам на ман духтаро зиқ нашем. Бисёр вақт хидматам хел мешавад. Ина духтаро диден чӣ хеле омад? Иҷара ман набридим то иҷара. Ана ки ира дар материал мемонен. Аввал аз таракда мечаспонен. Клейш мекунен аз таракдаву. Аз таракда клей мекунен, хушрӯ клейш мекунен. Баъд бо основной материалда чӣ хеле цвети ки шумода маъқула, ай поёниш монда варадника медузен. Чӣ хеле медузен? Фақат ду лавша медузен. Манам хел омада. И хел. Баъд туарам ҷара мебиёен. Байни ҳамҷада камакак ҷо бояд мондагӣ боша. Вақте ки духтен мебирен иҷара баракоша мебирен, варадника ростана мекунен. Баъди ростана кардан, баъд даҳани киртара бояд бурга мебирем. Агар ки натонен вақте ки духтен иҷара бубурен мешавад. Ина духтаро нигоҳ кунед. Ҳозир ман просто ин материала и тарафша мондам. Ина да и тараф да и тарафаш ҳозир ира ҷара бубурам. Рости гап аддилятсия кунад гуфта, барои ин қа и росталаша дар тарафи чапаш мекунем, барои ки дар чӣ биёя варадникмон цвети кабуд биёя мешава. Шамонем хои уша фарқш неста. Баъд мебинем. Барои ин қа гӯё ки ҳозир ман дар и тарафи рост ҳисоб хурдестай. Ҳозираш дар ана хел мемонему духтаро бо лавка қати мечинем ҳама ҷошаву строчка мерем лав ба лави иҷаш. Мебиём анаҷара ягон сантиметр медузе ки инами тол нук ира надузе. Иҷадам ҷо бимонем барои аюсу духта омадан ҳар ду нукошон савпадат кунад. Ирам оварде дар анамиҷа вақте ки даҳани киртарам духтем иша меорем дар ҳамиҷа ҳардуш якче мешава. Ҳами варадника ҳам хел мекунем ки гӯё ки ба ҳами дарзда тақсим мекунем. Набридимаш дидед? Агар мебридим ида тақсим мешид. Дар вақти духтан ҳамиҷа дар часпондани пешак дур мешид иҷа.
барои иҷа дур наёя прям часпидаги биёя барои ман нобридаша мекунам аҷа тоҷара мебиём камакак тоҷара мезанем ис мерему бо даҳани китараки духтарем иша бо мерем дануги иш туғри мекунем анако строчка меремам хел лави иҷаш қати баъд иҷара мебарем ина духтарако хушо нигоҳ кунед ака ман ира духтум ина гирдоша духтум оли иҷаш нодухта болои ҳам мемонем ам тахшвак даҳани китараша мебарем ки яхел биёя метавонед бо камакак иҷаша истар бирен намхе духтарако ана кинҷоша ҳозир мебарем ана ҷои гирдира чӣ хеле мебаранд ҷои гирдира амхе секинҷа амхе ки дарстона набарен нукак амхе секинҷа барен ки инами ҷои гирдӣ шумода баъд дадрин лишни мебиёя безебай намхе мебарем дарзотуна фақат набарем барои боре ки ба духтагем лави ба духтагем старасака ки просто ам ҷои гирдиша ам хеле барем ана ҷои кинҷакоша боша инамхе барда ҳамаша туғри мекунем роста намекунем духтаро барои гирдакай вақте тоқ метиҳем дадринаш пир мешава баъд мумкин ки фасони кирдатона ҷазир кунад иҷа бо гирдакай иҷара итари мебарен ин нукша боша камакак холи мекунен анахел иҷарам камакак мебарен анака ҳама ҷошам та барда мерена ира ростана мекунен айсин дирнам амхел вале аввал ростана мекунем духтаро баъд лавша дар пешак монда обработка мекунем ина духтаро бинед чӣ хеле хушрӯ омад амиҷош агар бисёр вақт амам туғри намегира чанд қават медузем ки ба туғри шава ина даҳани китара гуфтем ку буридем дасти бидӯзе бо хушрӯ мешава рост карда хушрӯ амхе ки аму кадом тараферо мехоҳем ки ай боло боша старасак ки анихе то охира упара зиёти биёяда баъд инхе утюг мекунена лави даҳани ҳамида инҷада клейка мемонем ки хушрӯ бичаспа бояд бургахе аснаровкаш кунем хушрӯ ҷоша рост кунена ина ман метавонам ки ҳозир дар болои кирта ипараша бичаспонам лекин наметова дар болои барои ки материалшам ам хеле наметова барои варадникша кабуд мекунем и бояд варадникаш адилатсак наку барои ман и тарафша ҳозир мемонам барои шумода фаҳмотар шава дирни ира ҳамаша клей мекунем духтаро и да чӣ мечаспонимаш да пешак мечаспонем духтаро утюг кардем бояд бурга аснаровка мекунем мебинен ҳамаша болои ҳам мемонен и тарафа чен мекунен ахе чен мекунен и тараф агар зиёдтӣ боша аи тараф мебурорен у тарафа барои ки туғри кардан дар кора мобайна туғри мекунен лишниёша мебурорен ҷош ки лишни дошта боша ҳамонро бурорен инам хеле омад анака ира дар пешак мечаспонем чӣ ки гуфтам пешаки мо кистачайнаяй ира озем явор хушрӯ утюгш кунем ман просто духтаро часпонданша нишон метавам и дариша ба шумо гуфтам прямои пора кардан гирен майлаш ина мо байнша меувен аввал барои чи ака мақсад набр материал аст яно ба бефоидай бо мебинед ки қадраш бо барои ягон чи дар кор мешава барои ягон пешаки дига ягон чи фаҳмонданда ина мо байнша ки ёфтем духтаро утюқати ҳатман ина динаму часпонда мешава метавонед ки инихе часпоненаш нера ай боло монда бояд ягам хеле аптачка тайёр мекунем даҳани киртаво чӣ хеле ки мекардем клей мекунем ира тарафи қафо то метиҳем ку медузем ба аптачкара ки духтем аптачка қафо мегардаву и айсин бер мемона бо меша духтаро ки ҳамира ай тарафи қафо бидузем анихе мемонем ира барои ки мода ихи гаштанаш дар кора анам хел монда духтаро мо байнша меувен якбор чен мекунем ки ҳамҷа чанд сантиметр аймобан ҳамҷашам чанд сантиметр туғри мемонем гардантона туғри мекунем чанде ки гардантон боша
توغری کردم میمونه. بعد ایره فریزیلین میچسبونیم کو. فریزیلین میچسبونیم طرفی میدوزیم طرفی قفو توش میتیم. اینا مقصدی گپ که خیلی میکنیم. بعد فریزیلین نمیکنیم همشه. بسش محوزیرش ده. در زایدرن میمونه کاروچی. ایخیل کمکک مقصدی گپ که ایخیل کمکک نیاکورات ترک دا چی سبب بیا اینی درس ایسینی درن ورادنیک میمونه. خیلی مو ابروش تروچکا میریم نمیتوه. این طرفشم همین خیل. بعد همی چی خیلی که از دهانی فاسون آنم خیلی میدوزین. بعد که دختری فلزیلینو را بکنی پارتوی پولنی بکنینش. مو باینجدم کلیک نکی برای نجنبه. شما بدونین که باینج که جوهای. ای برای چی ما فلزیلینو را میچسبونم برای امید چی هر طرف نروه. میتونین شما دخترو دستی بدوزین. میتونین بولافکا بچینین. آنا که دخترو رو دهانی کتره خوزی میگیریم. بدوزیم آنا بجای که کنجاک بدکو دروسی میبیم. موبایل تمام میکنی. سوزانا می دا انا نوک میبروره میمونه. نخیلی تو اجاره که اومده نوکی همیجا که بردگین کو چقرک. تو انا مجرم میومده اینا. جرم تا دختر تو اسم ببین بو ایجا اسم میرین. دهانی کتره که تایر کرده هر جو میبرین. اینا طرفی قفو تو میتین. دختر کوی خشون نگاه کن ای قفوش نخه دختم اینا. چرا گرفتم؟ فریزیلنا الکه گرفتم. بعد امی درنش میبریم. انا که باینوش میبرین جو که گرده که سکنجا میبرین جو که نخیل چقدر تگره نخیل میبرین. این طرفشم خیر. موبایشک میبرین. تو جای در کاری. آنا که ایجا کار باشه سکنجا میبریم. دختروی طرفی قفو میگرده. برای ایخشوشتن مو انای درزه دا ایمی چسبونیم. من بخیر بشه. اینجا میتونین اویرلوک بزنین. لاولا بیامره میتونین اویرلوک بزنین با کمک بولیکاک. ابتچکا مونین اگر او نمیتوه. بعد انا خیلی دستی روز کرده همه میره اوچک میکه درز ببینین درن موند. اگر ابتچکا میکردین دختر ایره ایرو میموندین ابتچکا ایسینی قفو تو میخورد. انا خیلی دختر روز تیار میکنم شو بعد تیارشش موده با ویدیو میکنم. دختروی خشرو اینم خیلی تیار میشه. دیدین؟ باینشم تیت نیسته. خیلی گفتم که درزو تا میخواین میره وایکنین. اویرلوک زنین. اگر کنی ای طرفی روستانم میخوامونین ابتچکا رنگ دانج بره اون طرف قفو تو تینو هم ای پشتش ابتچکا میبیاو ای پیشش ورادنیک. انا خیلی میرکا میگیرن وقتی که تیار کردین دخترو بعد میرکا بگیرین. فهمیدین؟ شکی میرکا نگیرین. میرکا گیریمو نمیخواد اودی. گفتی اوروسو که как всегда. من در کاکیتکا در چی یوتیوبم کاکیتکا در نشون دادم. نه با دخترو میتونین که در چیرم کنین در پریامویم. انا خیلی تیار کرده. بعد میرکاش میگیرین. مثلا چند یکی میرکاش موده معقول باشه و با خواستی کلینتونای اینم خیلی فهمو. اینا بخواد گروهی را میمونین که مکاک ایجا استر میبین بعد ایس میرین همه میره تیار میکنین. دهانی کتره توری مونین بولافکا قطی بچینین که همین نجم بده وقتی پورا کنی. همه کاری خوب بولافکا میچینین هر یک جوره که ایش ای بولو ایش نروه. اونم خیلی تیارش میکنین. دختروی خشرو اینم خیلی تیار میشه. دیدین؟ باینشم تیت نیسته. خیلی گفتم که درزو تا میخواین میره وایکنین.
аверлог занен. Агар ки не ай тарафи ростана мехемонен аптачка ранги данж берем ура тарафи фото оттена ҳамаи пушташ аптачка мебияву ай пешаш варатник ана кира мерка мегирам вақте ки тайёр кардем духтаро баъд мерка бигирем фаҳмиден пешакӣ мерка нагирен меркагирӣ мо намехе оддӣ гуфти урусо ки как всегда ман дар кокетка дар чи ютубам кокеткада нишон дода будам ина бо духтаро метавонем ки дар чирам кунем дар прямоям анахе тайёр карда баъд меркаша мегирем мисол чанде ки меркаша шумода маъқул бошаву ба хости клиентонай инам хел фаҳмо ина абхват гурдира мемонен камакак айҷа истар мебем баъд айса ис мерен ҳама мера тайёр мекунем даҳани киртара туғри монен булавка қатӣ бичинем ки ҳамин наҷмбада вақти пора кунӣ ҳама кори хуб булавка мечинем ҳар як ҷода ки иш ай болои иш наравад онамхе тайёрш мекунем бо унвони зебо чӣ хеле ки ман шуморо гуфта будам дарсҳои онлайн сар кардам курсҳои дузандагӣ якум моҳуш моҳи октябр буд ина духтарак ай якум моҳамай духтагиай киртора рости гап худаш гуфта буд ки оқа кирта надухтам намедухтум ай ҳамин ютуб ай шумо ёд гирифта будам бо дар курс ки дуромад мана дасташа бинен чӣ хел беҳтарин рост шидай духтчам ина як 4 кирта 5 кирта гуфт духтам бо беғайр заи духтан бисёр чизора мақсад ман нишон додум фаҳмондам ин номи духтан хатогӣ мепурсидам мисол ислом мекардем бисёрш бо вақт надошт мефаҳмам духтаро бисёрш дар Россия корбор қатӣ бо духтаракҳое ҳастанд мисол дар хонаҳои заминӣ чӣ хеле кору бори ҳавлӣ хай успеҳ мекардам медухтан инаи киртарам духтагиай ҳамун духтар рости гап гуфт оли муҳроша накардам баъд рӯй мекунам гуфтам не рӯй кунам хелам хушрӯ аиам дар ютуб ман партофта будам бо айрӯи ҳавай фаҳмида мисол маслиҳатҳо пурсида гирифта набояд дига духтае куҷоиша наметонист мепурсид ҳастанд духтарое ки айнол саркардагиян ҳамин тарса партоен духтаро духтана сар кунен агар ҳавас дошта бошен агар хоҳен дузанда шидану шавқа ҳавас дошта бошен ин духтаракҳо ина нигоҳ кунен духтагиян ба бисёр ҷошона бо худошон фантазировать кардагиян чандборо гуфтум духтаро эълон карда будам на марҳамат бо аз 1 декабр сар мешавад курси дузандагӣ номерои ватсапа дар поёни видео закрепит мекунам духтаро дароен нависонен дар ватсап дар руҷа ҳамаша ба пуррагӣ маълумот метим ки чӣ хел кардан дар кор чӣ кор кардан дар кор насиб карда боша а 1 декабр бо сар мешавад и худаш бо пешакоша камкам нигӣ намондай ана ози духтаракҳо ай курси дуюм духтаракҳо дутай дигашна духтан куртка ман курткадӯзия партофта будам рости гап капишонка надухта буд нишона додум худаш ҳамин духтарак беҳад чақон ҳамин шогирд ай пеши худаш мисол придумат мекуна шавқ завқаш баландай духтаро ҳамин ҳавас дошта бошем ку ба худо духтан нами ҳичиай просто ҳавас дошта бошен худаш придумат кардай капишонша ҳамаша бо духтараки дим ай ҳамин дуюм курс духтарак халат абая барин духтаи просто начинаи рубашка мегӯям хели чизи даркорӣ ишам придумат кардай тур монда ина духтаро дуроен нависонен дар ватсапам ман ватсапа дар поёни комментария закрепит мекунам духтаро дар руҷа полностью маълумот метим вақте ки шумо омада нависонден маълумоти пурра мегирен